салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Auto Душанбе. Дар навор имрӯзаи мо якчанд бародарои ғарибмон хоҳиш карданд ки ака Toyota Corolla ҳо ба навор бигирин. Марҳамат бародаро, Toyota Corolla ҳои беҳтарине ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ё ин ки иморо он карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яке мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2012, объёми мотори 1.8, сӯзиш вориш бензин, коробка педашаш автомат дар имҷосҳои мошин фута аст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бекамбудиай задагӣ надорад, ягон дард надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 87 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 576 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 908 40 35 35. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2006, объёми мотори 1.8, сӯзиш вориш бензин, коробка педашаш автомат дар имҷосҳои мошин фута аст. мошинчаи зур айпеч харидори аниқ лӯбӯи проверкада тайёрем. алиш фақат ба Camry 2010-2011 боло бошад, фул бошад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 78 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 516 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 886 88 77 99. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2008, объёми мотори 1.5, сӯзиш вориш бензин, коробка педашаш автомат дар имҷосҳои мошин фута аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин вагонаи нав омадагии харидори аниқ бошад, занг занад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 78 500 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 519 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 931 80 08 08. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2008, объёми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин газ, коробка педашаш автомат дар имҷосҳои мошин фута аст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бекамбудиай, задагӣ пусидагӣ, ягон варидкадагӣ ҳам надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 63 500 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 420 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 74 92 92. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2009, объёми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин газ, коробка педашаш автомат дар имҷосҳои мошин фута аст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Европа мотори 1.6 простояй вариантора алиша маслиҳат мекунем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 75 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 496 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 99 80 04. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2004, объёми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин, коробка педашаш механика дар имҷосҳои мошин фута аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. умуман ягон камбудӣ надорад, задагӣ ҳам надорад. 4 баллон навай, перекидка нест. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 58 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 384 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 89 22 22. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2011, объёми мотори 1.8, сӯзиш вориш бензин газ, коробка педашаш автомат дар имҷосҳои мошин фута аст. мошин 100% ягон камбудӣ надорад, задагӣ ҳам надорад, то ҳатто харошидагӣ надорад. мошин беҳтарин мошинаи карочӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 115 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 761 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 07 79 89. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
Машини фурӯшӣ моҳи Toyota Corolla мебошад ки соли барори 2006 объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин коробка педашаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфта аст. Европа срочно мошини фурӯшӣ мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Ҷойи сумгиришай мошин беҳтарин мошина ягон камбудӣ надорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 63 000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 417 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 904 52 53 06. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Нӯҳ мошини фурӯшӣ моҳи Toyota Corolla мебошад ки соли барори 2009 объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ коробка педашаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфта аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ай пеш маслиҳат мекунем ягон мошини соз боша алишам мекунем. Мошин бекамбудӣ ягон дард надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 85 000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 562 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 501 14 44 47. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Даҳ мошини фурӯшӣ моҳи Toyota Corolla мебошад ки соли барори 2008 объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка педашаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфта аст. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. кузов тоза, мотор харои коробка 100%, кондитсионер ях 100%. мошин зури бадай срочно сум дар кор. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 72 000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 476 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 500 50 00 73. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшӣ моҳи Toyota Corolla мебошад ки соли барори 2009 объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин коробка педашаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфта аст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин бекамбудия на панава ягон ҷойи задагӣ надорад. харошидагиам надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 100 000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 662 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 76 29 29. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшӣ моҳи Toyota Corolla мебошад ки соли барори 2006 объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин коробка педашаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфта аст. мошин Европа мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 4 электропакетай 10 аэробакай мошин беҳтарин мошина ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 91 500 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 605 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 928 50 92 29. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшӣ моҳи Toyota Corolla мебошад ки соли барори 2008 объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин коробка педашаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфта аст. Toyota Corolla Fielder мошин вагонай мошин тозай нозадай 4 баллонавай мошин беҳтарин ҳолатдай на панавай мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 76 000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 503 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 83 86 86. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшӣ моҳи Toyota Corolla мебошад ки соли барори 2001 объёми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ коробка педашаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфта аст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. танировкаш 10 моҳ дорад. мотор вагон задагиай номерош падаркай мошин беҳтаринай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 60 000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 397 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 905 99 92 29. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшӣ моҳи Toyota Corolla мебошад ки соли барори 2002 объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин коробка педашаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфта аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Corolla 1 Европа срочно мефурӯшам газадидагӣ нест. мошин дар ҳолати беҳтаринай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 73 000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 483 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 33 72 33. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2006, объеми мотори 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка педачаш автомат дар имҷосои мошин футааст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин на панавай, мошин вагонай, мошин беҳтарин мошинай, бе камбудиаш задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 88 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 582 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 20 0002. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.